ма ошиқи инами серияи роялам тамошобино. Уходи ма ҳамаш ай ҳами серияи роялай. Сивороткаш популярни ва медонен пачи надошт, пачишам бромадай. Машаллоҳ. Пачира медонен чӣ роли калона бозӣ мекунад. Мондаги чашма мегира, мелкаи маршинои чашма мегира, сиёҳи чашма мегира, таги чашм моро хушрӯ мекунад. Машаллоҳ, ма якум бор қади шумо ҳуй кардестам. Вау, ира бинен чӣ хе влажни, ай влажнигиша бинен. Анами влажни боша, фоидаш тез мерасад. Бисмиллаҳи роҳмани роҳим. Вот она красота. Акма сатр дорум, ира бесатр мекунida, масалан то пуштаки чашмта брава. Вот так. Вау, вика хушрӯшидане. Руи блестящий тило. Ира бинен чӣ хушрӯвай. Пше красота. Ира мекунен 15-20 минут месер. Ира асобина хубай ки ё саҳар кунен, ё ин ки бегаҳ пеш ай хоб, ё саҳар мехези. ҳами утик чӣ хеле боса утик мекунад. Баъди истифодаи пачи рӯи одам ҳамихе мешавад. Ика хушрӯ, видшам беҳад хушрӯ. Баъд аз 15-20 дақиқа шумо таи чашмтона намешиносен. Барои ҳамиқа креми дневной да таи чашм намешава ки креми ночной. Креми таги чашм адел намешава ва пачи. Рӯи мо занҳо и паспорти мо ҳай ҳамеша хитона нигоҳ дорен. Асобина дар хона ждат накунен ки кайш мо туи марака мерем ба хитона нигоҳ бинкунем. Уход аз ҳама чизи дар корияй барои занак. Барои ҳамиқа ҳамеша зебову ҷавон хитона нигоҳ дорен. Бо ана ҳами хели косметикаҳои зебо шумо ҳам хитона зебо нигоҳ медорен ва пул кор мекунен. Агар ки нахоҳен пул кор кардан шумо да пул дар кор набоша, мо доставка ба ҳама ҷо дорем. Ҳам заказ онлайн мо шумо дарои мекунем ва ҳам роҳи бизнеса ай хона набромада бо чунин маҳсулотҳои качественӣ шумо да меомӯзонем.